алоқамандони футзали ватанӣ, пешниҳоди шумо мешавад рафти рақобати якуми даври плей-офф ё ин ки даври чампионии мусобиқаи лигаи футзали кишварамон дар мавсими 2024-25 ва имрӯз дар даври мазкур дастаҳои Истиқлолӣ, Душанбе ва Хуҷанд ба масофи ҳам мераванд. қабл аз оғози рақобати имрӯза бошад суруди миллии кишварамон садо медиҳад. ҳоло ба он гӯш меандозем ва баъдан гузоришро давом медиҳем. дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, ёдовар мешавем ки аз дирӯз 22 март рақобатҳои даври чаҳори якниҳоӣ шурӯъ шуданд баъд аз хотимаи марҳилаи умумии мусобиқа. акнун навбат ба рақобатҳои марҳилаи ҳазфӣ расид ва ҷои таъкид аст ки дар ин марҳила дастаҳое ки дар қисми болоии ҷадвали мусобиқа буданд бо дастаҳои қисми поёнӣ рӯбарӯ мешаванд, яъне дастаи якум бо дастаи ҳаштум, дастаи дуюм бо дастаи ҳафтум, дастаи сеюм бо дастаи шашум ва дастаи чорум бо дастаи панҷум. дастае ки охирин шуда буд дар марҳилаи умумии рақобатҳо ин дастаи пойтахт буд ва аз идомаи рақобатҳо бо ҳамин бенасиб монд. хуб, дар баробари ин дастаҳои дигар баҳри баромадан ба марҳилаи нимниҳоӣ ва баъдан баҳри баромадан ба финал албатта талоши худро давом медиҳанд. дирӯз ду бозӣ гуфтем сурат гирифт. дар бораи натиҷа ва рафти онҳо баъдтар гуфта мегузарем. ҳоло ҳайати аввалияи дастаи Истиқлолро шумо дидед. мизбонон ҳайати нисбатан мукаммалтар доранд, вале дастаи Хуҷанд ки имрӯз дар меҳмонӣ бозӣ мекунад ҳамагӣ бо 5 бозигар вориди майдон мешавад, яъне дар маҷмӯъ бо дарвозабон 5 нафар ҳастанд. ҳайати эҳтиётии дастаи мазкур холӣ аст. касе нест ки дар ин ё он ҳолат ба майдон ояду ба ҳамдастаҳояш кӯмак кунад. Абубакр Маҳмадов сардовари бозии имрӯза таъин шудааст. дӯстони гиромӣ, ва мову шумо интизори он ҳастем ки бо баланд кардани садоиштаки худ аз оғози рақобати имрӯза моро дар ҷараён гузорад. бо ҳамин бозӣ шурӯъ шуд ва рақобати имрӯза, дӯстони гиромӣ, ҷои таъкид аст ки дар маҷмӯъаи варзишии кохи олимпии шаҳри Душанбе баргузор шуда истодааст. ҳайати аввалияи дастаи Истиқлолро барои шумо гуфта мегузарем. дар хати дарвоза рақами 22 дарвозабон ва ҳамзамон капитани даста Фирӯз Бекмуродов қарор дорад. бозигароне ки дар майдон ҳастанд: рақами 6 Раҳмоналӣ Шарипов, рақами 8 Абдуқаюм Умаров, рақами 14 Рустам Ҳамидов ва рақами 88 Муҳаммад Шарипов.
дар оғози рақобати имрӯза тавре акнун мову шумо дида истодем ба бозигарони дастаи Истиқлол ҷо муяссар мешавад ки ҳисобро кушоянд. Абдуқайюм Умаров бо як зарбаи бисёр хубу ҳадафмандонааш ҳисобро кушонд. Як бори дигар метавонед бибинед, чандон мушкил набуд зарбаи ӯ, вале дарвозабон сари вақт пай набурд ва аллакай дар ибтидои бозии имрӯза бозигарони Хуҷанд ба дарвозаи худ гол сар медиҳанд. хуб, дар курсии бозигарони эҳтиётӣ Ҳикмат Исмоилов рақами 17, рақами 12 Некрӯз Идиев, рақами 2 легионер Равшан Оразмуҳаммадов қарор доранд. бозигари дастаи Истиқлол баъд аз бархӯрде ки будандаки осеб гирифтааст, ана ҳаминҷо саҳнаи такрори онро мо шумо дидем. Раҳмоналӣ Шарипов ҳоло кӯмаки тиббӣ гирифта истодааст. сармураббии дастаи Истиқлол Александр Забирадзе аст аз кишвари Гурҷистон, ба ӯ Ҳусейн Шодиев кӯмак мекунад. ҳайати дастаи Хуҷанд, дӯстони гиромӣ, иборат аз бозигарони зерин мебошад. дарвозабон ва капитани даста рақами 1 Исматҷон Усмонов, бозигарони дигар рақами 77 Нурулло Мирзоев, рақами 8 Маҳкамҷон Ёқубов, рақами 5 Шоҳрух Қобилбеков, рақами 7 Дилшод Сайдалиев. сармураббии даста Умедҷон Мирзораҳимов. маълум аст ки дар ҷараёни рақобатҳои қаблӣ дастаи Хуҷанд он қадар қавӣ набуд. ин чиз аз рӯи ҳунарнамоие ки ин тим дар марҳилаи умумии мусобиқа дошт аллакай аён шуда буд. ман агар мо ба ҷадвали умумии мусобиқа таваҷҷӯҳ кунем, пас метавонем бигӯем се дастае ки дар поин буданд, ҳар се онҳо аслан заиф буданд. инҳо дастаҳои Хуҷанд аз шаҳри Хуҷанд, Регар аз шаҳри Турсунзода ва дастаи Пойтахт аз шаҳри Душанбе. вазъияти хатарнок аст. инҷо зарбаи иҷрошударо Фирӯзбек Муродов тавре мебинед бартараф мекунад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон. Дилшод Сайдалиев партофти тӯбро анҷом дод. баъдан мубориза бисёр ҷиддӣ инҷо ба назар расид, аммо дар талошҳои баъдии худ Маҳкамҷон Ёқубов комёб нашуд. вале аз байни ин се дастаи заифе ки мо болотар гуфтем, якеаш акнун ба марҳилаи плейофф баромада натавонист. бо дар назар дошти оне ки дар мусобиқа 9 даста иштирок мекард ва танҳо 8 он имкон пайдо намуд ки ба марҳилаи плейоффи мусобиқа барояд. инҷо боз як имконият барои бозигарони дастаи Хуҷанд ба миён омада буд, аммо тавре дидед дарвозабон Фирӯзбек Муродов ҳамон ҳолатро бартараф кард. хуб, фарқи Хуҷанд аз Регар ва Пойтахт боз дар ин аст ки дӯстони гиромӣ, дастаи Хуҷанд дар марҳилаи умумӣ хеле голҳои зиёдро ба дарвозааш сар дод. ду дастаи дигаре ки ман болотар зикр кардам, онҳо низ голҳои зиёд сар доданд, аммо Хуҷанд зиёдтар аз онҳо ба дарвозааш гол сар дод, ки албатта чунин ҳолат бисёр нигаронкунанда аст. дар маҷмӯъ ҳар кадоме аз дастаҳо дар марҳилаи умумии мусобиқа 16 бузигӣ доир карданд, 8 дар сафар ва 8 дар хона. беш аз 120 гол
дастаи хуҷанд ба дарвозааш сар дода буд. Инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ, аммо фурсат истифода намешавад. андаке бозигарони дастаи Истиқлол бепарвоёна бозӣ доранд, гӯем хато нест, чунки зиёд ҳолатҳое буд ки бисёр ба осониву ба роҳатӣ тӯбро ба ихтиёри бозигарони ҳариф мегузоштанд. тӯбрабоиро дар маркази майдон мебинем ва инҷо акнун тӯб аз майдон берун шуд. Некруз Идиев тӯбро нигоҳ дошта натавонист. идомаи ҳуҷуми навбатии бозигарони дастаи Истиқлол боз ҳам ба назар нарасид, зеро дар маркази майдон ба футзалбози дастаи хуҷанд муяссар шуд ки иртиботро байни бозигарони дастаи пойтахти кишварамон қатъ намоянд. ҷуфтҳои даври чаҳор якниҳои мусобиқа дӯстони гиромӣ аллакай муайян аст. давре гуфтем бо дар назар дошти он мавқеъгирии ниҳоие ки дар ҷадвали умумӣ буд. сорокампания ки дар зини якум рақобатҳоро ҷамъбаст кард бо дастаи ҳаштуми ҷадвал Регар Тадас Регар бактараш албатта рӯбарӯ мешавад. ин бошгоҳ ба дастаи футболи Регар Тадази шаҳри Турсунзода алоқамандӣ надорад, яъне ҷудо аз бошгоҳи футболӣ фаъолият дорад дастаи мазкур. хуб, дастаи Амонатбонк бо Сомон рақобат мекунад дар ин марҳила. Истиқлол бо Хуҷанд, Истарафшан бо Сипар. Некрузидиев паси ӯ ба ҳамдастааш. инҷо акнун тавре мебинед Фирӯзбек Муродов ба ҳамла пайваст мешавад. паси бисёр хуби ӯ, аммо дар ин ҳолат акнун Некрузидиев ба тӯб намерасад. ва бубинед дарвозабони дастаи Хуҷанд чӣ гуна зери фишор қарор гирифт. Усмонов Исматҷон, аммо дар ҳамон лаҳза ба бахти ӯ тӯба аз майдон берун шуд. хуб, ман танҳо сардовари рақобати имрӯзаро барои шумо болотар шинос кардам. гурӯҳи дигари нафароне ки ҳамроҳи ӯ дар рафти рақобати имрӯза кор мекунанд онҳоро гуфта нагузаштам. инҷо зарбаи бисёр хатарнок ва қавӣ буд аз сӯи Фирӯзбек Муродов, аммо тавре дидед дарвозабони ҳариф албатта зарбаи задаи ҳамтои худро баргардонида тавонист. боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки футболбозони дастаи Истиқлол, аммо зарбаи охир хато меравад. ва инам ҳамон ҳолате ки Фирӯзбек Муродов зарба зад. хуб, ба Абубакр Маҳмадов ки сардовари ин бозӣ аст, Эркин Мадибоев ва Зуҳуршоҳи Наҷмиддин кӯмак мекунанд. Рашид Файзуллоев ба ҳайси Сония Санҷ дар бозии имрӯза кор карда истодааст. комиссари бозӣ Усмон Бурҳонов ва нозири доварон Комил Қурбонов ҳастанд.
خب зарбаи кунҷӣ боз ҳам ба фоидаи бозигарони дастаи Истиқлол аст. ва бисёр зарбаи хатарнок дар лаҳзаи қаблӣ тӯб ба тири дарвоза расида баргашт. боз як фурсати дигар. дарвозабон инҷо акнун тавро мебинед Исматҷон Усмонов ҳолатро бартараф мекунад. хуб ҳолати қаблиро як бори дигар метавонед бубинед. зарбаи қавитарини Муҳаммад Шарипов тӯб ба тири дарвоза расида баргашт. ва инҷо акнун имконият боз барои Муҳаммад Шарипов аз даст меравад. баъд аз он ки ҳисоб 1-0 шуд дар оғози рақобати имрӯза, Ҳайдар ҳам имкониятҳои бисёр хуберо бозигарони Хуҷанд дар ихтиёр доштанд. акнун давоми чанд дақиқаи охир боз Истиқлол фаъол аст ва Фирӯз Бекмуродов аслан андаке хато кард ҳангоми пас додан. фурсати хуби навбатӣ на имконият албатта барои зарбазанӣ дода нашуд ба Рустам Ҳамидов. хуб дар марҳилаи умумии рақобатҳо дӯстони гиромӣ ҷои ёдоварист ки Саро компания гуфтем якум шуд, Истиқлол дуюм, Амонатбонк сеюм, Истарафшан чорум, Сипар панҷум, дастаи Сомони донишгоҳи миллии Тоҷикистон шашум шуд ва се зинаи охирро мо болотар гуфтем ки кадом дастаҳо гирифтанд. дошт то ин ки ҳисобро дигар кунад дар ҳолати қаблӣ, аммо он низ тӯбро нигоҳ дошта натавонист. маълум аст ки бозигарони дастаи Истиқлол албатта иқтидор ва зарфияти ҳарифро хеле хуб медонанд ки чӣ гуна зидди онҳо бозӣ кардан лозим аст ва аслан аз рӯи таҷрибае ки дар рақобатҳои марҳилаи якуму дуюми чемпионат зидди Хуҷанд доштанд, мутмаин ҳастанд ки бо тафовути назарраси тӯбҳо метавонанд ҳарифи имрӯзаи худро муоҷиҳаи шикаст кунанд. аз ин рӯ мо тавре мебинем ҳоло дар рафти бозии имрӯза ҳаст ҳолатҳое ки андаке шояд фориғболӣ мекунанд. баъзе лаҳзаҳое ҳаст ки ба таври ҷиддӣ албатта бозии худро ба роҳ намемонанд, вале дар ҷои даркорӣ, дар ҷое ки зарур аст, ҳатман суръат зиёд мешавад, ҳатман барои беҳтар шудани натиҷаҳо боз талошҳои ҳар ду дастаро мо шумо хоҳем дид. рафти мавсими имсоларо дастаи Истиқлол дар он сатҳе ки аз ин тим интизор буданд дар марҳилаи умумӣ барои худ ҷамъбаст карда натавонист, вале дар футзал дар давоми солҳои охир инҷо боз як зарбаи дигар аз сӯи бозигарони Истиқлол тавро мебинед хато меравад. Абдуқаюм Умаров зарба зад, вале дар солҳои охир ки рафти мусобиқа дар кишвари мо баъд аз анҷоми марҳилаи умумӣ боз дар марҳилаи плей-офф идома меёбад, мутмаин мекард бозигарони ин тимро ки метавонанд дар марҳилаи плей-офф барои расидан ба ҳадафи худ бештар комёб бошанд. ва Истиқлол аслан вақте аз дастаи Соро компания дар марҳилаи дуюм дучори бохт шуд, маълум гардид ки
ба зинаи якум баромада наметавонад, аммо фурсатҳо буд барои гузаштан аз дастаи дигар аз амонатбонк ва ба ин тартиб онҳо зинаи дуюмро аз худ карданд. лаҳзае ки дӯстони гиромӣ гол шуд, як бори дигар барои мо аз чанд зовияи дид онро пешниҳод мекунанд. ибтидои рақобати имрӯза буд. тӯб тавре мебинед вориди дарвоза мешавад ва баъдан боз аз он мебарояд. инҷо албатта ҷои шакку шубҳа нест ки гол ба қайд гирифта мешавад. пайдар ҳам фурсатҳои беҳтарин барои дастаи истиқлол кӯмак намекунад. инҷо акнун зарбаи задаи Рустам Ҳамидовро мо шумо дидем. такроран бубинед. зарбаи бисёр ҳадафмандона, аммо тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашт. боз як зарбаи дигар аз сӯи Рустам, аммо ин ҳам натиҷа надод. ҳуҷуми футболбозони истиқлол давом дорад ва бори дигар тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрд. чӣ фурсатҳоеро онҳо истифода намекунанд. баъд аз он моҷарое ки дӯстони гиромӣ дар рафти рақобати дастаҳои истиқлол ва истарафшан иттифоқ афтода буд. тавре медонед, бозигари дастаи истиқлол Насратшо Исмоиловро барои ду бозӣ салби салоҳият карданд, яъне дисквалификатсия намуданд ва ӯ дар рақобат бо дастаи Хуҷанд кӯмак карда наметавонад. ҷои таъкид аст ки бошгоҳи футзали истиқлол дар марҳилаи якум дар рақобат бар зидди дастаи Соро компания тавониста буд ки пирӯзӣ ба даст орад, аммо баъдан боз мо тавре дидем натиҷаҳо андаке заифтар шуданд. хело хуб, Рустам Ҳамидов тӯбро нигоҳ дошт, паси ҷавобӣ ба ӯ ва акнун тӯбро идора карда натавонист ва бо ҳамин тӯб аз майдон берун мешавад. дар ҳолати қаблӣ вақте то маркази майдон омада буд Фирӯзбек Муродов, агар аҳамият дода бошед, имкон буд барои бозигарони Хуҷанд ҷиҳати зарба задан сӯи дарвозаи ҳариф. маслан як зарбаро ҳам дидем, на он қадар зарбаи қавӣ буд, вале дар маҷмӯъ тӯб сӯи дарвоза равон шуд аз сӯи бозигари дастаи Хуҷанд, вале он аз ҳамон чаҳорчӯби муайян шудаи дарвоза албатта хато мерафт.
аслан дар рафти бозии имрӯза тавре шумо ҳам фикр мекунам бинандагони гироми аҳамият додед фурсати навбатӣ пайдо шуд барои бозигарони дастаи хуҷанд, аммо бозигари рақами 7 Дилшод Сайдалиев боз ҳам аз имконияташ истифода карда наметавонад. вақт тақрибан беҳуда талаф наёфта истодааст, яъне тавре дида мешавад. бештари вақт мо мубориза дар дохили майдонро дида истодем ва инак як гурӯҳ аз мухлисони дастаи Истиқлоли Душанбе ҳам барои мо шумо нишон дода мешавад. рақобати дастаҳо дӯстони гиромӣ то ду пирӯзӣ дар бозиҳои ин марҳила давом меёбад, яъне дастае ки аввалин шуда ду ғалаба ба даст меорад, соҳиби рохат ба даври нимниҳоӣ мешавад. зарбаи бисёр хуберо дидем, аммо дарвозабон ин ҳолатро баргардонд. Исматҷон Усмонов Фирӯзбек Муродов инҷо каме бетаваҷҷӯҳӣ кард ва қариб буд ки тӯб аз майдон ҳам берун барояд. агар бозигарони дастаи Хуҷанд дар ҳамон лаҳзаҳое ки ба дарвозаашон гол сар доданду баъд аз он пай дар ҳам имкониятҳои голзанӣ ба миён оварданд, якеашро ба гол табдил медоданд, шояд ҳоло рафти бозӣ ҳам дигар мешуду ҷолибияту ҷаззобият низ дар рақобат меафзуд. вайрон шудани қоидаи бозиро инҷо довар ба эътибор мегирад. иштибоҳ аз сӯи Равшан Оразмуҳаммадов, легионери туркмани дастаи Истиқлол дида шуд. зарбаро сӯи дарвоза иҷро мешавад, аммо тавре дидед дар ҳамон ҳолат Фирӯзбек Муродов зарбаро баргардонд. ҷои таъкид аст ки дар баробари бошгоҳи футболи Хуҷанд дар мавсими кунунӣ, ҳамчунин акнун дастаи футзали ин шаҳри бостонии кишварамон ҳам арзи ҳастӣ кард ва дастаи Хуҷанд бевосита дар ҳайати албатта гурӯҳи клуби футболи Хуҷанди Хуҷанд амал мекунад. Рустам Ҳамидов ҳисобро 2-0 мекунад. дар дақиқаи 15-уми рақобат тавре мо шумо дидем Ҳамидов ба задани голи дуюми ин бозӣ даст ёфт ва ниҳоятан баъд аз он нобарориҳои охире ки дошт, ӯ дар рафти рақобати имрӯза зарбаҳои қавитарине ки заду тӯб ба сутуни дарвоза расида баргашт, ниҳоятан ба Рустам Ҳамидов имкон даст дод ки тӯбро ба дарвоза ворид кунад. хатои бозигари дастаи Истиқлолро дар ҳолати қаблӣ шумо ҳам дидед. иштибоҳан Абдуқаюм Умаров тӯбро ба бозигари ҳариф дод, вале зуд ҳамдастояш кӯмак карданду ҳуҷуми ҳариф бартараф шуд ва дар ҳамин лаҳзаҳо бозигарони дастаи Истиқлол боз як ҳуҷуми хатарноки дигарро ба роҳ мемонанд. ва инам ҳамон лаҳзае ки гол шуд. як бори дигар метавонед бубинед.
توپ اینجا در میدان نگاه داشته می شود و فیروزبک مرادov آن را به حدودی معین شده جریمه‌گاه خود در آورد و سپس به دست گرفت و در حال عکس الهجومی نوبتی هم دستش را توسط کنار راست به راه ماند که در ادامه طور دیدید باز هم رستم حمیدов به موقع ضربه زنی میبراید، اما ضربه زده او در همون حالت کمی خطا هم بود. نوشتن قاعده بازی رو دوبار با اعتبار میگیرد بر مقابل عبدالقیوم عمرов. دلشاد سیدعلیев طور معلوم شد قاعده بازی رو ویران کرد. با وجود تلاش‌های زیاد نورالله میرزویف توپ رو از دست داد و در اینجا باشد ضربه بسیار خطرناک از سوی عبدالقیوم عمرов. توپ به تیر دروازه رسیده برمیگردد. امروز همین گونه حالت ها با اشتراک بازیگران دسته استقلال خیلی زیاد بود. دو ضربه به تیر دروازه، دو ضربه دیگر به ستون دروازه. حالت‌هایی بود که خیلی نزدیک بودند تا فوتبالبازان استقلال به دروازه حریف گل‌های بیشمار را روان کنند. ارجمند ما و شما شاهدی گل سوم هم میشویم. در همین لحظه ها طور به نظر میرسد حساب 3-0 و بازیگران دسته استقلال دوشنبه برتری خود را باز هم زیادتر میکنند. بسیار پاس خوب از کنار چپ و ضربه زده حکمت اسماعیلov در این حالت باعث گل سوم میشود. محمدجان شریفov کمک کرد، از پاسی او بود و حکمت اسماعیلov باشد حساب را 3-0 نمود. اکنون ببینید دروازه‌بان چگونه پیشتر می‌آید و در حال راست سوی دروازه حریف ضربه می‌زند. از سوی دیگر باشد همتای او دروازه حریف را به نشان می‌گیرد فیروزبک مرادov. اما هم تلاش‌های فیروز و هم ضربه زده اسمتجان عثمانov خطا بود. فیروزبک مرادov پرتافت به کنار چپ. اینجا دوره میبینید باز هم در موردهایی که ما و شما زیاد همین گونه خطاها رو دیدیم، تنها این نکته رو گفتن لازم است که البته نه همه وقت هجوم ها امکانیت هایی که در اختیار دارد یک دسته به گل آورده میرسد. خیلی دقیق و عالی اینجا حرکت میکنن بازیگران دسته استقلال و ببینید ترکیب برویی بسیار طولانی اما ثمره بخشی آنها دیده شد. در آخر
зарба амро сӯи дарвоза буд, аммо дифогари дастаи Хуҷанд ҳамон ҳолатро бартараф кард. зарбаи задаи Раҳмоналӣ Шарипов бошад, инҷо бартараф мешавад. рафти бозӣ манъ карда шуд. маълум мешавад ки бозигари дастаи Истиқлол дар ҳолати қаблӣ андаке пои ҳарифро зер кардааст ва табиби дастаи Хуҷанд ҳоло ба майдон мебарад, то ин ки ёрӣ расонад ба бозигари даста. дар ҳамин ҳолат тавре дидед Нурулло Мирзоев баъд аз бархӯрде ки буд андаке осеб гирифтааст. ҷои таъкид аст ки дӯстони гиромӣ акнун дар бисёре аз ҷуфтҳои инҷо голи чорумро мо шумо мебинем дар оғози дақиқаи 20 бо як партофти бисёр хуб аз канори рост Муҳаммадҷон Шарипов ҳисобро 4-0 мекард. ҳоло барои мо ҳатман саҳнаи такрориро нишон медиҳанд. тавре мебинед партофти якуми Раҳмоналӣ Шарипов нагузашт, аммо туп рост боз ба назди ӯ омад. ирсоли дуюм самарабахш буд. Муҳаммадҷон Шарипов бошад комилан озод аст ва ӯ ба дарвозаи холӣ монда тупро равон кард. туправои бозигарони дастаи Хуҷандро мебинем. шояд шонс пайдо шавад дар аксил ҳуҷум, аммо на. тавре болотар гуфтам, бо дар назар дошти он тақвиме ки акнун дар марҳилаи чаҳор якниҳоӣ ҳаст, барои махсусан дастаҳои қисми болоӣ ҳарифони сабук рӯбарӯ шуд, ҳам барои Сорокампания, ҳам барои Истиқлол, бошгоҳи асосии футзали кишварамон. дирӯз дастаи Сорокампания бо ҳисоби калони 20-0 бар муқобили дастаи Регар ғалаба кард ва дар ҷараёни рақобати имрӯза аллакай дар қисми якум бо голи панҷумро мебинем. Муҳаммадҷон Шарипов як бори дигар дарвозаи ҳарифро рахна карда истодааст. хуб, дар идома вақте бозиҳои марҳилаи нимниҳоӣ мешаванд, ҳамонҷо рақобатҳои тезтур ва ҷолибтар ва боз ҳам дар финал агар рафту Сорокампания ва Истиқлол ба он бароянд, мо як рақобати тезутун ва ҷолибтаринро хоҳем дид. навсими гузашта дар хотиратон ҳаст чӣ гуна буд дар рақобати финалӣ дар маҷмӯъ дар 5 бозӣ як рақобатҳои драматикӣ ва ҷолибтаринро дидем ва дар охир Истиқлол тавонист комёб шавад. инҷо дӯстони гиромӣ нимаи якум ҷанбаст мешавад. бартарӣ бо ҳисоби 5-0 ба фоидаи дастаи Истиқлол аст. каме танаффус мекунем, баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюм. бо мо бошед.
اینجا یادآور میشم که دسته‌های فوتزالی استقلال از شهر دوشنبه و خوجند به مسافه هم آمدند. این بازی یکمی دوره 4 نهایی در مرحله پلی آفی مسابقه سوپرلیگ فوتزالی کشورمان است و طور میدونید اکنون در این مرحله با در نظر داشتی آن موقع گیری که دسته ها در جدول عمومی مسابقه داشتند با هم نیرو میسنجند. استقلال دوم شده بود و دسته خوجند هفتم در مرحله عمومی. آنها با این ترتیب طبق نظامنامه با هم در مرحله مذکور روبرو شدند. قسم اول با برتری کلونی دسته استقلال از حسابی نتیجه سپری شد، اما اگر ما حالت رو که بعد از حسابی 1-0 بود به اعتبار بگیریم، یکچند وضعیت‌های خطرناک با اشتراک بازیگران دسته خوجند به میان آمد که آنها را استفاده برده نتوانستند. در نوبت خود بازیگران دسته استقلال هم شانس‌های بین‌نهایت زیادی گلزنی داشتند که یک قسم زیادی آنها را استفاده نکردند. اینجا در آغاز قسم دوم حساب دوستان گرامی 6-0 میشد و رحمان علی شریپов طور شما هم دیده ایستادید با زدنی گل دست یافت. حالا صحنه تکراری رو هم میتوانید ببینید. من باید بگویم که در جریان رقابتی که ما در دیدار این دو تیم دیدیم، در دقیقه یکمی قسم یکمی رقابت هم گل بود و نیمه دوم رو هم ما با گل شروع کرده ایستادیم. رحمان علی شریپов حساب رو 6-0 کرد. حیات‌های هر دسته رو یک بار دیگر یادآور میشم دوستان گرامی. دسته میزبان استقلال در خط دروازه فیروزبک مرادов رقم 22 بازی میکند، او همزمان کاپیتان دسته است. بازیگران دیگری که در میدان هستند اینها رحمان علی شریپov رقم 6، رقم 8 عبدالقیوم عمرov، رقم 14 رستم حمیدov، رقم 88 محمد شریپov. این 5 گونه اول می باشد. در برابر این از کرسی بازیگران احتیاطی زود حکمت اسماعیلov، رقم 17 رقم 12 نیکروز ایندیف، رقم 2 روشن اورز محمدov وارد میدان میشوند. سرمربی دسته الکساندر زبیرادزه از کشور گرجستان، با او حسین شودیف مربی محلی کمک میکند. هیئت دسته خوجند اسمت جان عثمانov در خط دروازه است. رقم 1 او همزمان کاپیتان دسته هم هست. نورالله میرزویف رقم 77، رقم 8 محکم جان یعقوبov، رقم 5 شاهروخ قابلبکov، رقم 7 دلشاد سیدعلیев. قاعده بازی اینجا ویران شد. رستم حمیدов با خطا راه داد و از قفا آمده پای حریف را زد. اینجا محض با همین سبب طور میبینید رفتی بازی من کرده میشد، اما که پای حریف را زیر کرده است گویم اصلا خطا نخواهد بود. سرمربی دسته خوجند امیدجان میرزا رحیمov است. بازیگر آسیب گرفته دسته خوجند از جای خود برمیخیزد و رقابت را اکنون ادامه میدهد. حالا داور اشاره کرده است که توپ از میدان بیرون شده بود در حالت قبلی. گروه داوران با راهبری ابوبکر محمدov در بازی امروزه کار کرده ایستادند. با او ارکین مندیبویف کمک میکند. همچنین داور احتیاطی شوهی نجمیدین است. بایسی سونیا سنج رشید فیضولویف کار کرده ایستاده است در بازی امروزه. ضربه زده عبدالقیوم عمرov اینجا برطرف شد. کمیسری بازی عثمان برهانov و ناظری داوران کامل قربانov هستند. باز تو به اختیار بازیگران دسته استقلال گذشت. اینجا اکنون اندک بلندتر ضربه زده عبدالقیوم عمرov. عبدالقیوم نفری بود که در هفته بازی امروزه اولین گل رو زد. در دقیقه یکمی رقابت طور گفتیم هجومی تشکیل کرده بازیگران دسته استقلال باعث آن شد تا عبدالقیوم عمرov حساب را کشاید.
баъдан ҳамчунин аз байни ҳамдастаҳои ӯ Рустам Ҳамидов, Муҳаммад Шарипов, Ҳикмат Исмоилов нафароне буданд, ки гол заданд. аз ҷумла Муҳаммад Шарипов нафаре аст, ки беш аз як гол ба ҳадаф расондааст. дубл кардааст ӯ, ягона нафаре, ки дар рафтибозии имрӯза ҳоло ду гол дар ҳисоби худ дорад. ва ҷои таъкид аст, ки дар як муддати кӯтоҳ ду голи худро Муҳаммад Шарипов ба ҳадаф расонд. тавре гуфтем, дар нимаи якум имкониятҳо барои дастаи Истиқлол ҳам кам набуд. аз ҷумла онҳо ду бор тири дарвоза, ду бори дигар сутуни дарвозаи ҳарифро ба нишон гирифтанд. дарвозабон хеле хуб ҳаракат кард аз ҳайати дастаи Хуҷанд дар лаҳзаи қаблӣ. Исманҷон Усмонов ва имконияти навбатӣ барои дастаи Истиқлол ва онҳо ҳисобро 7-0 мекунанд. инак дӯстони гиромӣ, Раҳмоналӣ Шарипов дар оғози қисми дуюми бозӣ голи дуюми худро ҳам ба ҳадаф мерасонад. ӯ низ акнун ба нафаре табдил меёбад, ки беш аз як гол мезанад. ҳарду голи худро дар ҷараёни қисми дуюм ба ҳадаф расонд Раҳмоналӣ Шарипов. як зарбаи дигар аз масофаи дур. дар ин ҳолат тавре мебинед натиҷа намедиҳад. хуб бозигари дастаи Истиқлол андаке осеб гирифт, аммо ҷиддӣ нест ва туп дар ихтиёри ҳамдастаҳои ӯ ҳам буд. доварам ишора мекунад, ки бозӣ бояд давом ёбад. дар навбати худ тавре дидем Некрус Идиев ҳам аз ҷои худ бархосту ишора кард, ки бозиро давом дода метавонад. дар ҳамин лаҳзаҳо боз як таркибборои ҷолиби дигар ва ҳисоб тавре мебинед акнун 8-0 мешавад. Муҳаммадҷон Шарипов голи навбатиро ба ҳадаф расонд ва ин сеюмин гол аст барои ӯ дар рафти рақобати имрӯза. хело ба осонӣ ва роҳат акнун ба бозигарони дастаи Истиқлол муяссар шуда истодааст, ки дарвозаи ҳарифро рах накунанд. дар нимаи якум вақте голро мо дар дақиқаи якум дидем, баъд аз он муддати тӯлонӣ гол набуд.
аз сӯи футболбозони дастаи истиқлол ва ҳарифам дар ин байн якчанд вазъиятҳои хатарнокро ба вуҷуд овард, аммо ҳоло тавре мебинед пай дар ҳам силсилаи голҳо аз сӯи дастаи истиқлол дида мешавад. борони голҳо ҳам гӯем шояд иштибоҳ набошад дар баъзе аз ҳолатҳо. дар ҳамин лаҳзаҳо дӯстони гиромӣ боз як ҳуҷуми дигар бо иштироки бозигарони дастаи истиқлол ва тавре мо мебинем ҳисоб 9-0 мешавад. ҷо акнун ҳадари бозигаре ки дар лаҳзаи қаблӣ хетрик карда буд барои мо нишон медиҳанд падари муҳаммадҷон шариповро, аммо инҷо ҳолате ки мо шумо мебинем гол ба номи албатта рустам ҳамидов навишта мешавад, зеро маҳз ӯ зарбаро зад ва тӯб бо расиш ба бозигари дастаи хуҷанд вориди дарвоза шуд. мирали шарипов дар гузашта узви дастаи мунтахаби кишвар ва дарвозабони тими миллии тоҷикистон буд. акнун тавре мебинем фарзанди ӯ низ узви тими миллии кишвар аст ва яке аз бозигарони бисёр хуби суперлигаи тоҷикистон ба ҳисоб меравад. он голҳоеро ки дар давоми 20 дақиқаи қисми якуми бозӣ бозигарони дастаи истиқлол ба ҳадаф расонда буданд, хеле наздиканд ки дар 10 дақиқаи аввали нимаи дуюм онҳоро ба ҳадаф расонанд ва бартарии худро аз ҷамъи умумии ҳисоб 10-0 намоянд бозигарони дастаи истиқлол. тавре мебинед хело ва хело афзалияти зиёд дорад дастаи истиқлол дар қиёс бо ҳариф. тайм-аут гирифта шуд дӯстони арҷманд. биёед як бори дигар бубинем. хуб ҳолатҳое ки гол буданд дар ибтидои нимаи дуюми рақобат барои мо ҳоло маҳз ҳамон лаҳзаҳоро пешниҳод мекунанд. хело зуд дар оғози қисми дуюм раҳмоналӣ шарипов ду голро ба дарвозаи ҳариф равон кард. муддати тайм-аут ҳам хотима ёфт, дастаҳо баргаштанд. ҷо таркибороие ки дастаи истиқлол мехост онро ба роҳ монад, комёб нашуд.
буд ки омодагии махсус доранд бозигарони дастаи Истиқлол, аммо амалӣ карда натавонистанд. Дар лаҳзаи қаблӣ вақте Фирӯзбек Муродов тӯбро дар майдон нигоҳ надошт ва ҳарифам шонс пайдо мекунад, аммо кӯшишҳо барои иҷрои зарба аз сӯи Нурулло Мирзоев натиҷа надоданд. паси навбати Фирӯзбек Муродов таврадидед ба тарафи муқобил бенатиҷа буд. аслан дар ин гуна рақобатҳо вақте ҳариф муқобилияти ҷиддӣ нишон дода наметавонад, табиист ки бозӣ аслан танҳо ҷониби як дарвоза ҷараён мегираду як даста бартарии калоне дар баробари ҳарифи дигари худ пайдо мекунад. метавонем бигӯем ки дар қиёс бо мавсимҳои қаблӣ дар ҷараёни мавсими ҷории рақобатҳои Суперлигаи Тоҷикистон андаке сатҳи рақобатпазирии дастаҳо беҳтар ҳам ҳаст. инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ ва ҳисоб 10-0. равшан Оразмуҳаммедов дӯстони гиромӣ ин голро ба ҳадаф мерасонад. легионери туркмани дастаи Истиқлол марҳилаи якуми чемпионатро дар ҳайати дастаи Регар сипарӣ карда буд. аслан пеш аз ин мавсим як мавсими дигар ҳам дар Суперлигаи кишвар бозигари мазкур ҳунарнамоӣ кард ва боз баргашт. албатта легионерҳои бисёр хуб даъват шуданашон ба сафи бошгоҳи кишварамон метавонад боиси пурқувваттар шудани рафти бозиҳо дар мусобиқоти дохилӣ шавад. ба тавре болотар ишора кардем дӯстони гиромӣ. ғайр аз Сорокомпания ва Истиқлол ки ду қувваи асосии футзали кишварамон дар солҳои охир ба ҳисоб мераванд, имсол ҳунарнамои бисёр хуби дастаҳои Амонатбонк, Истаравшан маврид ба ёдоварӣ аст. Сипар ҳам аз нав эҳё шуд, аммо ҳоло дар сатҳи қаблӣ нест дастаи шаҳри Хуҷанд. қаблан агар хотиратон бошад маъз Сипар ҳарифи асосии Сорокомпания буд. зарбаи задаи Фирӯзбек Муродовро бармегардонанд. ва тавре мебинед аз канори рост зарбаро иҷро мекунад Раҳмоналӣ Шарипов. ҳамдастааш бошад аз канори муқобил ирсоли тӯбро ба ӯ анҷом дод. ин як омодагии махсус аст. дар рафти дақиқаҳои қаблӣ тавре мо дидем дар баъзе аз ҳолатҳо албатта бозигарони дастаи Истиқлол бевосита он омодагиҳои зиёде ки дар тамринҳо мегиранд кӯшиш карданд онро амалан иҷро намоянд ва дастури супоришҳое ки мураббӣ додааст дар вақти тайм-аут онро иҷро кунанд.
یک بار دیگر حالته که گل قبلی بود برای ما نشان میدهند. من در نیمه دوم طوری گفتیم ملکه 5 گل به هدف رسانیدند. بازیگران استقلال حسابی اونی 10-0 شد. 5 گل دیگر آنها در قسم یکم زده بودند، ولی با این اکتفا شاید نکنند و باز هم گل‌های نوبتی خود را از احتمال دانست که بعد دروازه حریف آنها وارد می‌نمایند. در آخرین بازی که این دو دسته در همین میدان داشتند روز 3 نوامبر سال 2024 استرافشان دسته استقلال البته با خوجند بازی کرده بود، آنجا 9-0 غلبه کرده بود. حکمت اسماعیلوف 2 گل زد، رستم حمیدوف 3 گل زد، حمید غلامی 2 گل و نکروز ایدیف هم 2 گل به نام خود نوشته بودند. طوری می‌بینید تلاش‌های نوبتی بازیگران دسته استقلال نتیجه نداده ایستاده است، اما حالا البته برای دیگر کردن حساب و در مجموع نتیجه مذکور امکانیت و فرصت‌ها کم نیستند. و در بازی که در دوره دور 16 صورت گرفته بود دسته استقلال توانست خوجند را 13-0 مغلوب کند. یعنی دو نتیجه که قبلا در بازی بین خودی این دو تیم بود آن را یک بار دیگر یادآور شدیم. در یک بازی 9-0، در بازی دیگر 13-0 و در بازی سیوم اینک 10-0 استقلال برتری دارد. خوجند در این بازی ها حتی یک گل هم به دروازه حریف نزده است. توپ از دست رفت. شاهروخ قابلبکов در حالت قبلی کمی تلاش میکرد.
зарбаи навбатӣ ҳам баланду ноаниқ аст дӯстони арҷманд. тибқи тартиб ва низомнома дар марҳилаи ҳазфӣ ва ё дар марҳилаи плей-офф то ду пирӯзии як даста рақобатҳо давом меёбад. аз ин рӯ қатъи назар аз он ки Истиқлол дар бозии имрӯза бо кадом ҳисоб пирӯз мешавад, боз як бозии дигар байни онҳо ба хуҷанд сурат мегирад. хуб, ҳисоб 11-0. инҷо голи навбатиро тавре мебинед Некрӯз Идиев ба ҳадаф мерасонад. муҳаммадҷон дар ин ҳолат ҳама корро дуруст ва бисёр олӣ анҷом дод. ба фоидаи ҳамдастаҳояш тӯбро нигоҳ дошт, баъдан пас дод ва ба дарвозаи холӣ монда Некрӯз Идиев тӯбро ҷо кард. хело бартарии калон тавре болотар гуфтем ба миён меояд. дӯстони гиромӣ, албатта вақте мудом ту дар баробари як ҳариф бозӣ мекунӣ ва бо чунин ҳисобҳои калон мағлуб мешавӣ, хоҳ нохоҳ як каме аз нигоҳи рӯҳию равонӣ дигар ин чиз боиси ба истлоҳ таҳлука мешавад, боиси як нав тарс дар вуҷудат мешавад ки ин дафъа низ мабодо боз ба ҳамин ҳолат рӯбарӯ нашавад. аммо чун мебинем вақте пай дар ҳам чунин вазъиятҳо такрор меёбанд, чунин ҳисобҳо тағйир меёбанд, хоҳ нохоҳ ҳамон ба истлоҳ нобоварӣ ба худ меафзояд ва аз як бозӣ ба бозии дигар барои ислоҳи вазъ ҳарчанд кам беш талош мекунанд, аммо беҳбудии муайянеро мо намебинем. хуб мебуд албатта дастаҳои мо ақаллан андаке рақобатпазир мебуданд, бо ҳисоби калон мағлуб мешуданд, вале на бо чунин ҳисобҳои бузургу гӯем ҳисобҳое ки аслан бисёр нигаронкунанда аст. бохти як даста бо ҳамин гуна натиҷа, бо ҳамин гуна ҳисоб. касбияти бозигарон албатта бояд бештар бошад. мураббиён корро беҳтар ба роҳ монанд ва дар ҳамин замина шояд андаке дигар гуниҳо ба миён меояд. муҳаммадҷон Шарипов боз як голи дигар мезанад ва ҳисобро 12-0. як бори дигар метавонед бубинед. ҳамаи бозигарони дастаи Истиқлол ки имрӯз дар майдон буданд ба рахна кардани дарвозаи ҳариф муяссар шуданд. ягона нафаре ки аз байни бозигарони ин тим гол назадааст то кунун ин дарвозабон Фирӯз Бекмуродов аст. ӯ низ ду-се маротиба кӯшиш кард, талошҳо намуд, зарбаҳо ҳам зад, вале бенатиҷа. маҳз ӯ ягона нафаре аст ки то кунун гол назадааст. дигар ҳамаи бозигарони Истиқлол ҳадди ақал як бурӣ дарвозаи хуҷандро рахна карданд. дақиқаи охирин ҷараён дорад дар қисми дуюм. дӯстони гиромӣ, дигар вақти зиёд ҳам боқӣ намондааст. шояд дар поёни ҳамин ҳуҷум мо зарбаи Фирӯз Бекмуродовро ҳам мебинему, баъдан ин ҳамла низ ҷамъбаст мешавад. Раҳмонали Шарипов андаке хато зарба зад. ва ин ки бозигарони дастаи хуҷанд як голи шармшикан ба ҳадаф мерасонанд.
дар ду бозии қаблӣ ҳам онҳо бо ҳисобҳои калон мағлуб шуданд, 20-0, 13-0, он ҷо низ гол назада буданд ва имрӯз низ ҳамин тавр бидуни гол рақобатро онҳо ҷамъбаст мекунанд. 12-0 дар бозии якуми даври чаҳорякниҳоии Суперлигаи кишварамон дар марҳилаи ҳазфӣ дастаи Хуҷанд аз Истиқлоли Душанбе шикаст хӯрд. бинандагони гиромӣ, изҳори сипос мегӯем ки тӯлини муддат бо мо будед. якҷо бо гурӯҳи техникии шабакаи телевизионии варзиш гузориши мазкурро аз кохи олимпии шаҳри Душанбе пешниҳоди шумо кардем. То дидорҳои дигар, сеҳатманду комёб бошед. хайр.